ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Видеои имрӯзаи мо як хабара ба ҳамаи шумо расонидан ва баъдан ба саволҳое ки ба мо равон карда буден ҷавоб додан. Хабари мо оиди 5 миллион сомонӣ барои кӯмак ба кӯчарӯбону собиқдорони ҷанги бузурги ватанӣ. Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе, бо имзои як қарор барои кӯмаки моддӣ ба иштирокчиону маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 ва кормандони раёсати истифодабариҳои роҳҳои пойтахт наздики 5 миллион сомонӣ ҷудо кардааст. Барои асоси қарори раиси шаҳри Душанбе, идораи молия муваззаф шудааст ки 4 миллион 913,300 сомониро ҷудо кунад. Аз ин пул 196,300 сомонӣ ба иштирокчиону маъюбони ҷанги бузурги ватании солҳои 1941 ва 45 ба шахсони ба онҳо монанд баробар карда шуда ва 4 миллион 717,000 сомонӣ ба кормандони раёсатҳои истифодабарии роҳҳои Душанбе пешбинӣ шудааст. Таъкид шудааст ки супоридани маблағ то рӯзи 8 сентябри соли равон роҳандозӣ карда шавад. Яъне ки раиси шаҳри Душанбе ба ҳама иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва ба ҳама кӯчарӯбон, яъне роҳрӯбое ки дар шаҳри Душанбе тозагиро нигоҳ мекунанд, 5 миллион сомонӣ ҷудо кардагиай. Мегзарем ба қисми комментарияҳо. Волф нависай: бародари Юристи Ҷей, таги видеоҳои туда чандин бор коммент модам, савол додам, ки ҷавобшан нагирифтам. Қариб ҳамаи видеоҳота тамошо мекунам, бародар, ки ҷавоби хидмат нагирифтам, айта хафаям. бахшиш бародари азиз, мумкин саволта надидам ё ки саволи такрорӣ додай, ба ҳамин хотир ҷавоб нагирифтаӣ. Бахтиёр нависай: салом алайкум ака, ҳами авиакассаҳора кай иҷозат метан ай Тоҷикистон билетфурӯшира? Пешакӣ раҳмат. Агар ки иҷозатшонам битиян, дар ин ҳолат вақте шумо билет харидорӣ мекунед, билетон месӯза. Яъне чӣ тавр месӯза? Шумо парвоз карда наметавонед. ин парвозҳое ки ҳастай, парвозҳои махсусан ва барои парвоз кардан бояд шумо ба сафоратхона муроҷиат кунед ва ба шумо занг мезананд, мегӯянд ки билета аз куҷо харидорӣ мекунед ва аз кадом ширкат. Насим Алиев нависай: ака, як савол додам, 3 бор мешавад, ҷавоб наметӣ. Баъди 15 сентябр боз билети чартерӣ мешавад? ҳамин савола ҷавоб тиҳем. Баъди 15 сентябр то ис охири сентябр да ака, ҳамин саволи мада ҷавоб тиҳем обязательно. баъди 15 сентябр ҳоли ягон қарор биромадагӣ нестай ва то 15 сентябр 52 чартерни рейс аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифтагианд. Алиҷон Алиев нависай: салом алайкум акаи Сорбон. Ростай ай Москва ба Тоҷикистон мебаранду, аммо визаатонро маҳкам мекунанд 3 то 5 сол. Дар ҳолате ки шумо то айни омадантон агар бе ҳуҷҷатгузорӣ гаштугузор карда бошед дар Россия, дар ин ҳолат вақте ки шумо омаден, албатта депортатсия карда мешавед. Ва агар дар ҳолате ки шумо ҳама ҳуҷҷатгузориҳотон то'г'ри бошаву ба ҳуҷҷат гаштугузор карда бошед, дар ин ҳолат шуморо ихроҷ намекунанд, яъне ки депортатсия намешавед. Маъруфзода нависай: ассалому алайкум бародар. Бисёртар дар видеоҳо ҷиноятӣ мегӯй, маъмурӣ мегӯй, ҳамира хушрӯтар карда мефаҳмондиям. ё чӣ фарқ доранд ки маъмурӣ ҳам мегӯй, ҷиноятиро мегӯй? як хел моддаҳое ҳастанд ки дар кодекси ҷиноятӣ дохил мешавад. Яъне дар кодекси ҷиноятӣ ки дохил шид, аллакай шаҳрванд доғи судӣ мегирад ва кодекси маъмурӣ ҳамие ки барои ягон ҳуқуқвайронкунӣ шуморо ба ҷавобгарии маъмурӣ мекашанд, ё ҷариматон мекунанд, ё ҳабси маъмуритон мекунанд ва дар маъмурӣ боша шаҳрванд доғи судӣ намегирад. Дар ҳолате ки ҷарима агар пардохт накард, ҳабси маъмурӣ мекунанд. ҳабси маъмурӣ мутобиқи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз 1 шабона рӯз ва зиёди зиёд то 30 шабона рӯзай. Қурбон Алиев нависай: салом акаи Сорбон. Ба саволи ман ҷавоб гӯед. Мегӯянд ки Россия аз 15 сентябр тамоми границаҳояшро то декабр маҳкам мекунад. Намедонам бародар, ҳоло дар ин бора ягон маълумот нест.
Аслан Алиев нависай: салом бародар, падари ман вид на жительство нав гирифт, ба ҳамин асос ман рафта метавонам Россия бо чартерни самолёт. Ба саволи дигар ки ман Тоҷикистон паспорти Россия гирифта метавонам, отам бигира паспортча. Дар ҳолате ки падари ту вид на жительство дора ва ту дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бошӣ, ту бояд ба сайти госуслуги Российской Федератсияи хита номнавис кунӣ, регистратсия кунӣ ва агар ки баъдан ба ту иҷозат додан занг задан, метавонӣ ба ҳамин восита ба рейсҳои чартерни парвоз карда бирай. Нуроншоҳ Раҳимов нависай: салом алейкум, раҳмат ки саволҳои мода ҷавоб метибрад. Саволи навбатӣ ҳамин ки ман дар Тоҷикистон студентам, як соли дигар мондай ва рафта натонистам Тоҷикистон. Худат медонӣ ки ҳозир рафтан қинай. Оё метавонем ки ай дуюм семестр омада хонем? Дар ин ҳолат набояд ки шуморо хориҷ кунанд, зеро ки барои баста будани марзҳо ва манъ шудани янами парвозҳо шумо сабаб доред ба дарсҳотон ҳозир шуда наметавонед. Ба ҳамин хотир бояд хориҷ накунанд ва агар ки шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаден, имконият ҳастае ки аз ҳамун таҳсили хитона идома бидиҳед. Шаҳром навистай: салом алейкум бародари азиз, оё духтари ноболиғро ба занӣ гирифтан мумкин аст ё ин ки не? Ба саволи мо ҷавоб гардонед. Духтари ноболиғ дар ҳолатҳои зерин ба занӣ гирифтан мумкин аст, яъне ки агар 16 ё 17 солара дар назар дошта бошӣ, зеро мутобиқи қонун кодекси оила муқаррар кардагӣ ба балоғат расидани шаҳрванд духтара аз 18 солагӣ иҷозат додагӣ оила барпо кардана. Вале ҳолатҳое ҳастае ки агар духтар падар модар шароит надошта бошанд, дар ҳолати тангӣ қарор дошта бошанд ва худчон розӣ бошанд ки ҳамин духтара ба шавҳар битиҳанд ва духтар низ розӣ боша ки ба шавҳар бироя аз ҳамин сабабҳо ва ӯ шахсияте ки ӯра ба занӣ мегира сатҳи зиндагиш хуб боша, аз уҳдаи нигоҳубин кардани ҳамин зан бибироя, дар ин ҳолат ба воситаи ҳалномаи суд метавонад ки 1 сол пеш мақсад оила барпо бикунанд. Аму шахсияте ки ӯра ба занӣ мегира, суд мерава бо ҳамроҳии падару модари ҳамун духтар ариза пешниҳод мекунанд ва ҳалномаи суд биромад, суд ки иҷозат дод, дар ин ҳолат мумкинай 18 сола нашида ба шавҳар додани духтар. Инак тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша дар поёни ҳамин видео ё ки дар Инстаграм саволотонро равон кунед. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем ва видеоҳои нав ба нави моро интизор бошед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.